Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ аз дӯстони азиз хундаи санат аст ки соли бароишаш 2010 сола ки яъне ки сайстани беҳтаринаш. Сӯзишвориш бензин, газ ҳар даш кор мекунад. Авио моторш 2.4 литр коробкаш автомат аст ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки сайстани тоза, 4 та диска, 4 та балонои 90%, салон тоза, электропайп, яъне кондитсионер, мултирул, яъне ки авагрес сидени ҳамаш опшн кор мекунад. Мошин беҳад тоза. Срочно мегӯяд, яъне ки сум дар кора бо сабаби оилавии сум дар кора дӯстони азиз ки арзон када мефурӯшад, мегӯяд соҳибшон. Мошин дар шаҳри Турсун зода қарор дорад, яъне ки дар Регард нархаш 100,000 сомон, ки арзон када метия мегӯяд срочно беҳад, яъне ки сум дар кора дӯстони азиз кадомтон агар мехаред қайтон муомилаи хуб мекунам. Рақамҳои расмиашон аст. Дар ин рақамҳо WhatsApp пайваст дорад. ба кадоми шумо агар ҳамин хел мошин лозим аст ки метавонед дар ҳамин рақамҳошон занг занед, бештар маълумотша гирем. Мошине ки ҳуҷҷат пура ҳамаш қоидави кардагия ки маълумотш рост гап бисёре ҳамаша фаҳмода наметавонед. Дар ҳамин рақамҳо занг занед, бештар маълумотша гирем. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардон Daewoo Nexia аст ки свети сафед дошт. соли бароишаш 1996 сола ки сӯзишвориш бензин, газ ҳар даш кор мекунад. авио моторш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст ки мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин полни худ молодёжни кардагия, 4 та диска, 4 та балони қариб нав аст. ходовой дорад, сайстани соз, родной краска, магнитофон, салон тоза, задаги пуштагиш, яъне ки нест ҳозира шуда то ҷое ки мо медонем. бародарам мошинча 100% молодёжни кардагия аст. мошин дар ноҳияи айни тарафи Хучанд қарор дорад. нархаш 22,000 сомон, яъне ки бозам савдо ва муомилаи хуб дорад, мегӯяд соҳибшон. яъне ки вариантҳои алишаб ҳаста, мега вариантҳои худтона пешниҳод кунед. дута рақамошон аст. ҳар ду рақамошон 24 соат кор мекунад. кадомитон агар мехарен муомилаи нағз мекунем, мега мошин мега қариб дасти як одам нагаштаги мошинча чотка. марҳамат, занг занед, дига маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо поён буда гирем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардон Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2007 сола мегӯяд соҳибшон. сӯзишвориш бензини холӣ аст ки авио мотораш 1.3 литри простой, коробкаш механика ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та электропакет, 4 та диска, 4 та балонои 80%, салон тоза, родной краска. мошина ростика мегӯяд арзонтар мефурӯшад, мегӯяд срочно сум дар кора. намедонам ба кадом хотире ки 2007 мошини хел арзон аст. бародарон хайхтон ани қада гирен. мошин дар шаҳри Душанбе аст. нархаш 46,000 сомон, ки боз мега камтарга муомила мекунем. срочно фақат одамони харидор бародарон. хай мо ки ягон камбуди ҳам дошта боша, хайра аз худашон мепурсен. хай худтон занг зада. марҳамат, рақамошон дар поёни видео занг занед, дига маълумотша гирен. шумо агарам ҳамхали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, магазин, чизе ки бародарон барои фурӯхтан дошта бошанд, барои реклама кардан, маълумоти пураша нависед. қатъи суратҳои оригиналаш дар WhatsApp ё имо партоен. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама чотка карда мепартоем. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардон ВАЗ 2107 ки молодёжина соли бароишаш 2005 сола. сӯзишвориш бензини холӣ аст. авио мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошина ҳолаташ беҳтарина, 4 та дискааш, 4 та балонои қариб ки 90%, 80% мегӯяд. номерои радош, номерош ранги мошина, свети радои сафед, магнитофон, салон ягонҷо задаги пуштагӣ надорад, мегӯяд. яъне ки мошин тоза беҳади бародарон. хай хитон бо ани қадам мегирем. як дона сурат дошта. мошин дар шаҳри Вахдат айни ҳол қарор дорад. нархаш 14,500 сомон, ки 2005 сола бародарон. иша фаҳмида гирем ки соли нав аст. нархаш беҳад арзон аст. 2005 14,500 сомон мега бо ҳамирам арзон мекунад, мега фақат одамони харидор. бародароне ки ҳам хали ВАЗ 2107 бисёр мепурсанд, ҳам хали сайстани хубаш. ина ба шумо вариант метавонед ки рафта аз пеш бинед, ба қатишон мо хай савдо кунен, муомила кунед. рақамошон дар пони видео. марҳамат, занг занед. аз шумо хоҳиш мемонад ки фақат лайкотон намондан гиред, силкаи видеонавори мо имконият дошта бошед дар
имо ба азамтон полиза канед, кори беҳтарин мешид. Ягон мошин агар ба шумо даркор дар комментари нависед, мо албатта ҷудо карда ба шумо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон. Мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Mercedes-Benz C-класса C соли барои 1999 сола сӯзишвориш бензини холӣ аст ки абдиё моторош 2.4 литр коробкаш автомата мошин мега ҳолаташ беҳтарин. Мошин 4 та диска, 4 та балонаи 70%, 4 та электропакет, салон тоза, ҳамаш кор мекунад, элеганса мегад, коробкаш автомата бардорад ки мошин беҳад бад хубай, 6 моҳи дига ҳуҷҷат, 6 моҳи дига тандировка, яъне ки мотор 100% хадавои кадаги аст, ягон душ мегад, пушидаги задаги надорад мегад, мошинча 100% элеганси тоза мегад, раднои краскай, ҳамаи чизои раднои хучанд мегад, чоткай срочна мегад мефурӯшем. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, айни ҳол нархаш 65000 сомон, ки бозам савдо ва муомилаш мегад дар назди капоти мошин мекуне мегад соҳибшон. дӯстон ба кадоми шумо агарам хеле маъқул аст, марҳамат дигар маълумоти пурраша аз соҳиби мошин гирифт. фақат шумо аз шумо хоҳиш мо ин ки лайкотонам монданга илтимос ки ҳамин лайкотон сирси ба читага бардорон, яъне ки меҳнатои моро қадавирам як лайки бепуран хеле занен. чӣ мошине ки ба шумо дар кори нависин, албатта ма дар видеои оянда видео дигариша пешкаштон мекунем. фақат шумо дастгирӣ кунед, аз шумо нимқа хоҳиш мо навора то охираш тамошо кардан гиред, яъне ки мошини арзон бо далши ҳаста. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Daewoo Nexia аст ки свети серебриси светои зур аст. соли барои 1996 сол аст ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абдиё мотораш 1.6 литр коробкаш механик аст ки мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад 4 та балонаи пачка дорад, 4 та дискаҳои худаш аст, мотор, коробка ҳамаш 100% аккумулятори нав, хадавоиша мегад нав карда, 4 электропакет мегад ҳамаш кор мекунад, 4 яъне ки 4 дигаш ҳам электропакети, яъне ки чи аст, хоб центра замокша мегад кор мекунад. мошин мегад беҳад бад тоза ки самбуфер, телевизор, монитор ҳамаш часпода. мошин мегад беҳад бад тоза ки сайстани вагони мошин мегад қариб як дасти як одам гаштаги сайстаниш беҳтарина бардором. мошин дар шаҳри Бохтар айни ҳол нархаш 17000 сомон, ки бозам камтар агар муомила мекунем бисёри бад не камтар дӯстони азиз ки фақат одамони харидор бошанд. ба кадоми шумо ҳам хеле мошини Nexia даркор бошад, рақамошо дар поёни видео аст ки метавонед маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда гиред, фақат лайкотона мондан гиред. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Opel Zafira аст ки соли барои 2000 сол аст, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, абдиё мотораш 1.6 литр мегад соҳибшон, коробкаш механик аст ки мегӯям мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балоное ки 70%, 4 та диска, салон тоза, электропакет, раднои краска мегад, мошин 100%, хай маълумоту рози гап кам аст, аз худашон мегирем. мошин дар шаҳри Хисор аст, айни ҳол нархаш 37000 сомон, ки нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. бардорам мумкин ки нархи ахироншо барои ки 2000 сол аст. ягон маълумот агар ба шумо фаҳмо набошад, ки ягон чиз агар хоҳед фаҳмидан, нашуд арзон кардан ёки накардан, ёки ягон камбудӣ буданашам метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед, дигар маълумот гиред. фақат 37000 нависаги аст, нархи арзонша ягон чиз гуфтагӣ нест. хай бо худтон занг зада аниқ қадам мегиред. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ дига аст бардорон Opel хчб аст ки соли барои 1996 сол аст, сӯзишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад, абдиё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механик аст ки мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та балонаи 60%, калпакои худаш, салон тоза, яъне ки раднои краска ҳам хел светни асфалта ҳам хеле бардорон, хай бо аниқ қадам мегирен. мошин мегад ҳолаташ нағза дар ҳолати кори қарор дорад ки срочна мегад мефурӯшем. мошин дар шаҳри Бохтар дӯстон шаҳри Курган-Тюбе нархаш 24000 сомон, ки яъне бо ҳам савдо ва муомила мекунем мегад дар назди капоти мошин. баъдоне ки бисёр хачбек мепурсанд, хайна ба шумо агар ҳамин хачбеко маъқул бошад, метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед, бештар маълумот гирен. фақат дӯстони азиз лайкотона боз такрор мекунам ки мондан гиред, лайкотон сирси бада ки аз шумо хоҳиш кардам як дуна лайки бепула аз шумо хоҳиш ки монед. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Mercedes-Benz C-класса C соли барои 1996 сол аст, сӯзишвориш бензин газ дорад, ҳардаш кор мекунад, абдиё мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механик аст, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар пеши электропакета 4 та дискаҳои рамашка, 4 та дискаҳои, яъне ки 4 та балонаи 70%, салон тоза, магнитофон, ҳамаи чизои радной аз худаша мегад. хай бардорон ягон маълумот агар фаҳмо набошад, занг зада худтон аниқада мегирем.
мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол бардор нархаш 41000 сомония ки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо агар хамхали мерседес махбул ҳастед яъне ки сайсияниш ё ягон маълумоташ метавонед ки дар рақамҳои поён буда занг занед бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. шумо агар хамхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед аз Москва ё Тоҷикистон айки ҷое ки набоша метавонед ки маълумоти пурраша нависта қатъи суратош дар номери имейл васаб рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда реклама чотка мекунем. фақат шумо дӯстони азиз дастгирӣ кунед, лайк кутана мондагире дареғ надорем. мошини фурӯши навбати аз сайбаҳдорон ваз 2106 молодёжи наста ки соли барои 1996 сола сӯзишуриш бензин газ мегад ҳар дош кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика ки мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегад қариб 4 баллони парчка мегад қариб ки сайсияниш яъне баллони сайсияни мегад соза. хоб дискаҳои худаш ҳаста магнитофонда раднои краска мошин мегад полни ход молодёжи ҷои пӯшидагиша нагуфтан нашу танировка ягон маълумот нест сайбардорон яъне ки маълумоти шуси гап ками бада хай кадомтон агар мошин махбул карда бошед хай бо зангза айхчон аниқ када мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 9000 сомония ки боз мегад савдо мекунем мегад яъне ки соҳибшон дар назди капот муомила мекунанд. мошин мегад чотка мегад соҳибшон сироша мегад сумдаркора бо нархи арзон када мефурӯшем. бардорон ба кадоми шумо агар хамхали мошин махбул боша рақамошон мондагӣ ҳаста метавонед ки зангза маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда гирем. фақат хоҳиш ки лайк кутана мондан гирем. мошини фурӯши навбати аз сайбардорон Toyota Mark II ҳаста ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш карда будед. соли барои 6 1997 сола ки сӯзишвориш мегад бензини холия мегад соҳибшон. объем мотор 2 литри ҳаста, коробкаш автомат ҳаста, мошин мегад ҳолаташ беҳтарина хай соза мегад хай бохтон аниқ када мегирем. бардорон мошин 4 диска 4 баллонои 60% салон тоза электропакет мошин мегад молодёжи кадага полни худ 100% хай маълумотои пурраша нагуфтем. бардор узри зиёд кадомиш ки агар ки ба шумо фаҳмо набоша як бор хай аниқ када мегирем. ҳеҷ гап нест, фақат ки шумо харидор бошед як бор занг ҳеҷ гап надорад. мошин дар Душанбе мегад соҳибшон нархаш 20000 сомония мегад соҳибшон нархи арзон. ҳамира мегад бод савдо мекунем мегад соҳибшон кадоме ки мехарад боз муомила дорад. рақамошо дар пони видео ки метавонед маълумотои пурраша аз ҳамин рақамо гирем. мошини фурӯши навбати аз сайбардорон Daewoo Nexia ҳаст ки свети серебриста. инам соли барои 6 1994 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад мегад соҳибшон объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад 4 баллонои 70%, 4 дискаҳои худаш салон тоза яъне ки хай краскашам нормал не хай хитон бинем. бардорон магнитофон чихол ҳамаш кор мекунад. мошин мегад сатҳо электропакет ҳамаш 100% бо хай аниқ када мегирен. мошин дар шаҳри Хучанд Бостони айни ҳол қарор дорад. нархаш 12500 сомония ки бозам савдо ва муомила дар назди капоти мошин мегад 100% мекунем мегад фақат одамони харидор дар дуруни шаҳри Душанбе яъне ки Хучанд мошин қарор дорад яъне ҳамун сентрда. бардорон аниқ када мегирад 12500 сомонӣ муомила дорад. бардорон ба кадомтон мақбул аст рақамошон дар поини видео номерашон транзит метавонед дига маълумот чакирем. шумо дӯстон агар ҳамин хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, хонаи заминӣ, магазин чизе ки барои фурӯш набошад маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имейл васаб рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин буд ки 12 мошине ки ба мо равон кардем мо пешкаши шумо кардем фурӯш дамоне барои шумо яъне ки дӯстон тайёр кардем. то видеои оянда худои нигоҳбони ҳамаи шумо бардорам.